برنامه подписчикои канали Android Touch. ҳоло ки видеоро оғоз накардаем, ҳатман аввал ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. имрӯз ман ба шумо читар аз YouTube MP3 MP4 скачат карданро нишон медиҳам ки хеле роҳи осон аст. хай бародаро, ба канал обуна шавед, мо видеоро сар мекунем. аввал медароем ба YouTube. баъдан дар ин ҷо музикаи даркориамонро мегирем. солами якумашро мегирам, педилитсияро пахш мекунед ва дар ин ҷо копировать силку. вақте ки бародаро силкаро копировать карда гирифтед, медароед ба Opera. вақте ки ба Opera даромадед, дар ин ҷо силкаи копировать карданатонро мемонед. дар ин ҷо силкаи копировать карданро мемонед. поисро зер мекунем. иштавре ки дар ин ҷо дидед ҳамон музика баромад. худи ҳамон музика дар ин ҷо скачат ето видео ҳаст дар боло, ҳаминро пахш мекунед. вақте ки дар ин ҷо скачат видео кардед, дар ин ҷо мебарояд якчанд намуд. дар ин ҷо видео ҳам ҳаст, дар боло mp3 mp4 ҳаст ва дар ин ҷо метавонед сурати дар рӯи видео бударо скачат карда гиред. яъне мо mp3 ашро скачат карда мегирем. дар ин ҷо дар рӯи mp3 дар ин ҷо читаре ки дида истодед, дар рӯи ҳамон пахш мекунед. шумо метавонед бародаро дар ин ҷо видео ва mp4 ашро скачат карда гиред. вақте ки mp3 каред, дар ин ҷо мебарояд. шумо метавонед дар ин ҷо пирамол гӯш кунед ва заргузид ҳаст, скачат карда мегирем. мо заргузидро пахш мекунем. ва дар поён заргузид ҳаст, бароим ба ҷои скачат карда истода. иштаре ки дидед бародаро дар ин ҷо скачат карда истодааст. камтар ман видеоро стоп мекунам то ин ки скачат карда шавад.
دوره که دیدید برادرها اینا موزیک اسکچت شد و هم میتوانید همین خیلی اسکچت کرده گیرید. خیلی با همین ویدیو با آخر میرسد. ویدیو با شما معقول شده باشد لایک کنید، در کانال پادکست کرده و ابونه شوید و ما ویدیوهای جالب رو بهر شما پیشکش میکنیم دوستان.